ҳамватанони азиз, нияти гузаштани сарҳади Қазоқистонро доред? ба шумо компанияи хуб ва бо таҷриба якай маъруфро тавсия медиҳам, чунки тӯли 10 сол мешавад ки дар хизмати муҳоҷирост. ҳуҷҷатотон ягон нуқсон дошта бошад, ба шумо кӯмак мекунанд. мошинои замонавӣ, комфорт, дорои Wi-Fi шуморо аз ҷои зистон омада мегиранд. агар дар наздикии Москва бошед, ба хости худо иншааллоҳ. рақамҳо дар рӯи экран ва дар зери видео. салому алайкум ба ҳар яки шумо тамошогарони канали Оламӣ. бо шумо ман банда Муҳаммад Сидиқ. шахсоне ки бори аввал дар ин канал меҳмонанд, бо мо ҳамроҳ шавед. дар навори имрӯзаи мову шумо 14 мошини фурӯшӣ аст. мошинҳои арзон ва қимат ҳастак. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш дошта боша, бо ин рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон бикунед. агар ҳамин видео 1000 лайк гирад, видеои оянда бе рекламаи граница меброяд. рафтем ба тамошои мошинҳо. Якумин мошин Opel Astra G дар ваҳдат қарор дорад. рангиш кабуд, приводиш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6 оддӣ, навъи сӯзишвориш газ ва бензин. солбароши мошин 2000 ҳуҷҷат дорад то 02/2019. нархш боша 29000 сомонӣ бо курси ҳозира 212000 рубл. боз арзон мешавад агар харидори аниқ бошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. шабакаи Оламӣ дуюмин мошин Chevrolet Lacetti. мошин дар Қурғантепа қарор дорад. навъи сӯзишвориш газ ва бензин. коробкаш автоматик. объеми мотораш 1.6. ҳуҷҷатош 4 моҳи дигарай. нархш боша 30500 сомонӣ. бо курси ҳозира 223000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 906 220 219. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Vectra мотораш 1.8 сола барош мошини 1991. коробкаш механик, приводаш пеш, кузаш седан, балони нави зимни, детали ледни. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон проблема надорад. алиш мешавад бо мошинҳои универсал. 4 дараш бозам огруз мешавад. мошин дар Москва метро Алтуфино қарор дорад. документош 100%, страховкаш без ограничения 10 моҳи дигар. нархш боша 65000 рубл. дигар арзон намешавад. срочно фурӯхта мешавад. номеро барои тамос дар рӯи экрани шумо 999 966 28 28. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, сеюмин мошин Hyundai Sonata. мошин дар ваҳдат қарор дорад. объеми мотораш дай, навъи сӯзишвориш газаш заводскояй. соли барош мошин 2002. нархш 15000 сомонӣ бо курси ҳозира 100000 рубл мешавад. боз савдо ҳам мешавад. ҳуҷҷат надорад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо 907 774 121. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. панҷумин мошин Daewoo Matiz дар Душанбе қарор дорад. кузаш хачибек, приводаш пеш, рангаш сабз, коробкаш механик, объеми мотораш 0/10.5. навъи сӯзишвориш танҳо бензин, газ доштагӣ буд. газша убрат кардан, гуфт соҳибаш. соли барош мошин 2006. нархш боша 23000 сомонӣ бо курси ҳозира 168000 рубл. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
шашумин мошин бо хоҳиши шумо бародарони азиз Toyota Mark II дар Душанбе қарор дорад. Рангш серебрис мебошад, кузаш седан, приводаш қафо, коробкаш автомат, нави сӯзишвориш газ ва бензин, объеми моториш 2 соли боши мошини 1997, нархш боша 15000 сомонӣ бо курси узира 100000 рубл мешавад. савдо кардан мешавад. дар ҳолати хуб қарор дорад мошин. барои маълумоти бештар телефонҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ҳафтумин мошин Daiwo Nexi. мошин дар Турсунзода қарор дорад. дар рангиш сафед, приводаш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, объеми моториш 1.6, соли бароши мошини 1996. бародаро, ин мошин мо тақрибан 3 моҳ пеш дар ин канал намоишаш дода будем. нархаш 25000 сомонӣ буд, вале ирӯз ин мошинро бо нархи 20000 сомонӣ мегӯянд, боз савдоам мекунанд. бо русӣ 2064000 рубл мешавад. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошинҳо арзон шудагиянд ва мо мошинҳои арзонро пешкаш шумо мекунем бародарони азиз. ҳаштумин мошин боз як Daiwo Nexi. мошин дар Душанбе қарор дорад. рангаш сафед, приводаш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш танҳо бензин, соли бароши мошини 1996. мошин фавран фурӯхта мешавад. илтимос беҳуда занг назанед, гуфт соҳибаш. нархш боша 8500 сомонӣ бо курси ҳозира 62000 рубл мешавад. боз савдоам мешавад. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Daiwo Nexi нуҳумин мошин. мошин дар Душанбе қарор дорад. коробкаш механик, объеми моториш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин, соли бароши мошин 2008, приводаш пеш, кузаш седан, рангиш кабуд, нархи 66000 сомонӣ бо курси ҳозира 82000 рубл. боз савдо ҳалиш кардан мешавад. барои чи мошин ин қадар қиматад? бо диққат гӯш кунед. коробкаш вагонияи моториш модули 4, фарсунка, инжектор, бензин қати 8 литр 100 км мегардид. дар 10 литр газ 115-120 км. салон, пол, потолок, багаж кожаҳай ай торпедаш сар карда то багажша губкават карагай. 11 моҳига тонировка дорад, ҳуҷҷат дорад, магнитофон, колонка, самбуфер, оригиналния телевизор, задни камера дорад, фарош сенони сигнал сирена дорад, 1600 волтҳай 67 намуд овоз дорад, бо флешкарта мебара, дополнительный овоз записша мекуна, 5 баллон, 5 диска, 5 клапан, пачка задагиюм, гуфт соҳибаш. iPad номерош сар карда то знакш пачка задагиай. короче, инеми қадар маълумот дошти мошин. некад меда ки интересни боша ҳами хели мошино, марҳамат рақамаш дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes-Benz S-Classic. мошин дар Душанбе қарор дорад. рангаш кабуд, кузаш седан, приводаш қафо, коробкаш автомат, нави сӯзишвориш бензин, объеми моториш 2, соли бароши мошин 2016. салонош кожнияи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархш бошад 260000 сомонӣ бо курси ҳозира 1,900,000 мешавад. савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. инак тамошогарони азиз, 11-умин мошин Mercedes-Benz S-Classic. мошин дар Душанбе қарор дорад. рангш серебрис, приводаш қафо, кузаш седан, коробкаш механик, объеми моториш 1.8, нави сӯзишвориш танҳо бензин, соли бароши мошин 2002. нархш боша 37000 сомонӣ бо курси ҳозира 270000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
ВАЗ 21099 12-мин мошин, приводаш пеш, кузаш седан, рангаш кабуд. мошин дар душанбе қарор дорад. коробкаш механик, объеми мотораш 1.6, нави сӯзишвориш танҳо бензин, сол барош мошин 2004. мотораш, коробкаш ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибаш дар ками стун дар кор, ба ҳамин сабаб мефурӯшаш. нақш бошад 12000 сомонӣ бо курси озира 87000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. боз савдоам мешавад. инак 13-мин мошин Opel Caravan мошин дар хуҷанд қарор дорад. коробкаш механик, объеми мотораш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин. сол барош мошин 1995, приводаш пеш, кузаш универсал, рангаш сафед. нархш боша 25000 сомонӣ бо курси озира 182000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. состоянии мошин айвагонаи мошин ягон айб надорад. умуман расход намекунед. мошин бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. дар ҳамин ҷо навори мову шумо ба охир мерасад. дар канал ҳатман обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед, то ин ки аз видеороликҳои нав бехабар намонед. агар ҳамин видеоролик 1000 лайк гирад, видеои оянда бе рекламаи граница мешавад. барои ҳамин лайки бо видеоро фаромӯш намекунем ва видеоро дар шабакаҳои интернетӣ паҳн мекунем. сарбаландӣ, тани сеҳат, имони мустаҳкам бо ҳар яки шумо хоҳонам. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. хайр ҳаматонда.